Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Barodaronie ki az shahri Sankt Peterburg, Moskva, Qozog'iston guzashtani ayni hol ina paronda in barodaroи ki bedокументани бародаро қатимо граница рафтистан ба хотире ки пост мост ғам натан ҳамин хел мегзаронемшон иншоллоҳ. бародари Ванҷи чӣ хел гузаштаси? Нормально бародар, алҳамдулиллоҳ. номероро аз ҷо гирифтӣ? номероро аз канали Койсаро гирифтем. Хеле бародари хубай, инсони беҳтаринай. метавонем ҳамин Койсаро канали Койсаро дар подписатсия кунем, номерои дигаро анҷо метавонем гирифтем. алло нигаҳдорат бошад. брат худ чӣ хел рафтесай? чӣ документ дорӣ? ҳеҷ документ надорам. иншоллоҳ соғ саломат мерем мебиёем. боқӣ сарбаланди хонаобод боша ина бародаро. ҳозир ӯ пара мегзарем. ина мошин, ини ака мерава. ака чӣ хел рафтесӣ? гап нест ака. худ чӣ хел рафтесай брат? алло нигаҳдорат боша. боқӣ сарбаланди хонаобод бошен. дар канал лайка биҷиқен бародаро, ки дигар бародарам соҳиби Қуръон шаванд. комментарий бинависен ки кадом мера аз байни шумо як каса вибират мекунем, ҳаҷрой мекунем иншоллоҳ.